салому алайкум дӯстони азиз. Инак боз як хонаи фурӯшӣ дар наздики бозори Нихи ва намун раҳе ки дидесен ita бозори Нихи мешавад. Мана ин территория ки дидесен дар пишти ҳамин биноҳо садика ва дар наздики ҳамин биное ки масад хонае ки ҳаст мактаби 12 бозори Нихи ва садик ҳастад. дӯстони азиз, ҳозир мо мегзарем ва ба дохили ҳамон хона мешавем ва беруни хона калидор, яъне пеша хона дар омадан ҳамаша мебинем ки мақсад хона евроремонт ҳама қоидаиш ҳаст. Падез код дора, падез чип қати дуромада мешавад. лифт дора то 9 этажа, бино 9 этажа, хона дар 1 этаж қарор дорад. Мана лифтиш 24 соат кор мекунад. Падез чӣ хеле ки гуфтем, дар ин падез чип қатия ва код ҳам дорад. Мана хонае ки мо медонем ҳозир мебинем поли евроремонт кадаги люкс, ягон камбудӣ надорад. Танҳо як люстр ҳаминҷа ба наздикӣ мезанам. Мана ин ҳамом, мана ин калидоре ки дидесен дӯстони азиз, тёпли пол задагие. Хонаи ду дар хона иборат буда 55 метри квадратӣ аст. Мана ин ҳоҷатхонаш, мана ин хонаи спални дӯстони азиз. Мана ин хона тёпли пол дора, мана автоматикаш. Освещение лампочко ҳамаша задагиянд дӯстон, ягон камбудӣ надорад хона. Мана ин хонаи дигариш, мана тёпли пол автоматаш, мана инҷа люстр задагия. Мана инҷаш кухня дӯстони азиз. Кухни гарнитурам ба ҳамин рӯзе пагадам меёранд, кухни гарнитурам мечаспонанд. Чизе ки ҳамин хона дар полоси ҳаст, мақсад кухни гарнитур чизе ки бошад мезананд, мечаспонанд. Мана инҷаш балкони хурдакак. Хона гуфтем ай кухни балкон то ҳама ду дар хонаеш ҳаст, 55 метри квадратӣ ва нархаш бошад дӯстони азиз 315 000 сомонӣ. Кухни гарнитур ҳамаша гуфтем меёранд, мечаспонанд. Қатъи ҳамин люстр, мақсад кухнишам ҳозир як бор гап бинем дӯстони азиз. Кухнишам тёпли пол дора, мана автомати тёпли полаш. Хулоси гап, поли хона евроремонт люкс кардаги ягон камбудӣ надорад. Нархша 315 000 сомон гуфтем. Марҳамат занг занед, ай идам бо савдо мешавад. Агар ки лозим бошад ай пеш дидан хонара, марҳамат бо меем ай наздики хонара дар шумо нишон метам. Мана ҳозир берун бубурем, нигоҳ кунем болора чӣ хел падеза чӣ хел задагиянд, люстрои нағз задагиянд, лифтиш 24 соат кор мекунад. Ва хулоси гап, хона боз падез камера дорад. Хулоси гап, хона ягон камбудӣ надорад. Чӣ хеле ки дар шумо агар маъқул бошад ай наздик дидан хонара, марҳамат занг занед, меем бо ай наздиктар хонара нишон метаҳем. Мана инҷа автоматои хона инҷа мекиши биро мекунед, чӣ хеле ки шумода маъқул бошад. Автоматиша ҳамаш тёпли пол, чӣ хеле гуфтем, ду дар хона тёпли пол, калидор тёпли пол ва кухнишам тёпли пол дорад. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, агар ки мисол ба шумо маъқул шуда бошад, биен ай пеш бо хонара ай наздикӣ дар шумо нишон метаҳем. Паноҳтон ба худо дӯстони азиз. Ина дӯстони азиз, боз як хонаи фурӯшӣ. Чӣ хеле ки ҳозир дидем ҳамин хонара гуфтем 24 соат лифтиш кор мекунад. Мана ипарада ҳозир дидем ҳамин хонара, бо дар ин рӯпарӯшам як хонаи фурӯшӣ дигарам буда. Мана ин аз ду дар хона иборат буда, ҳамаи люстр, освещенияш ҳамаш 24 соат кор мекунад. Мана ин ҳамони калон дорам.
Mana isham kuxni garnituр, инеш кухня бародарони азиз ба наздикӣ меоранд, кухни гарнитуршам мечаспонанд. Mana ин ҳоҷатхонаш термекс дорам. салому алайкум ва раҳматуллоҳи бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. бародаро дар шаҳри Екатеринбургем, беҳад шаҳри аҷоиба. инҷа гашта ҳастем. на бародаро ҳама ҷора хитон бинед чӣ хеле аҷоиба. инҷа гашта ҳастем. аз шумо ҳамиқа хоҳиш кунам ҳамин канали моро 10,000 подписчик кинед ку бародарои азиз. иншоалло морам кӯшиш менем баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. инҷара кадме ки мешиносая лайк абҷиқа.